ҳамарӯза аз ҷониби кормандони Маркази назорати давлатии санитарии эпидемиологии шаҳри Хуҷанд бо бурдани корҳои фаҳмондадиҳӣ вобаста ба пешгирӣ аз бемории коронавируси нави COVID-19 тадбирҳои мушаххас андешта мешаванд. таҳлилҳо собит намуданд, ки ҳангоми баргузории маросими тӯй дар як қатор тарабхонаҳо, қаҳвахонаҳо ва тӯйхонаҳои шаҳр қоидаҳои беҳдоштӣ риоя намешавад ва ҳамин ин боис гардид, ки фаъолияти ин зумра нуқтаҳои хизматрасонӣ то бартараф намудани камбудиҳо муваққатан манъ карда шуданд. айнан чунин камбудиҳо дар бозору марказҳои савдо, ошхонаву муассисаҳои хӯроки умум ба чашм расид. дар ин мавзеъҳо бидуни ченкунии таб, фосилаи иҷтимоӣ, набудани монеъи дезинфексионӣ фаъолият ба роҳ монда шудааст. аз маъмурият то хизматрасонҳо дар марказҳои хӯроки умум бидуни ниқоб хизматрасонӣ ба роҳ монда шудааст, ки омили асосии хатари сирояти беморӣ ба мизоҷони ин марказҳо шуда метавонад. то ҳол дар бозорҳо фосила риоя нашуда савдои кӯчагӣ дар роҳравҳо низ ташкил шудааст, ки берун аз назорати масъулини дахлдор қарор гирифтааст. пешниҳоди сихкабобҳо дар шароити пасти хизматрасонӣ дар шароити феълӣ то ҳол масъулини бозорҳо ва соҳибони ин марказҳои хизматрасониро ба ташвиш водор намесозад. баръакс, аз рӯи мақоли худам шоҳу табан вазир ин зумра фаъолият намуда, зимни бурдани корҳои назоратӣ ӯҳдадориҳои беҳдоштиро маҷбуран иҷро намуда, баъдан сарфи назар намуда истоянд, ки боиси нигаронии Маркази назорати давлатии санитарии эпидемиологии шаҳри Хуҷанд гардидааст. мусаллам аст, ки ҳамарӯза аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии олии ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷроии ҳокими давлатии вилояти Суд ва мақомоти иҷроии ҳокими давлатии шаҳри Хуҷанд ҷиҳати пешгирӣ ва табобати коронавируси нави COVID-19 тамоми тадобир ва чораҳои зарурӣ амалӣ шуда истодааст. ҳарчанд рӯзҳои охир ҳолати сироятёбӣ коҳиш ёфта бошад ҳам он моро хушбин намесозад, зеро дар як қатор кишварҳои Аврупо ва минтақа аз хуруҷи дуюми бемории коронавирус ҳушдор медиҳанд, ки сироятшиносон омили асосии онро дар риоя нашудани қоидаҳои беҳдоштӣ, бидуни ниқоб ба кӯча баромадан ва масофаро риоя накардан дар мавзеъҳои ҷамъиятӣ медонанд. мо бояд худ дарк намоем, ки саломатии мо дар дасти худи мо аст. ба роҳ мондани тарзи ҳаёти солим, риояи қоидаҳои беҳдоштӣ, машғул шудан ба корҳои фоиданок, банд намудани фикру зикри худ ба орзуи омоли интихоб намудаам он дар зиндагӣ, хушбин будан дар ҳаёт моро аз чанголи ҳама гуна беморӣ мераҳонад.